дуруд бинандагони ҳамешагии телевизиони Сафина, инак лаҳзаи шуморо вориди олами афсонаҳо, ғарқи дунёи рангини кӯдакон мекунем. Зеро қаҳрамони мо аз театри давлатии Лухтаки шаҳри Душанбе интихоб гардидааст ва ин лаҳза намоишномаи Қоқро дар барномаи нақш бо суҳбати дилнишини ҳунарпешаи маҳбуби тоҷи Гулнисо Саидалиева манзури шумо мегардонем. Рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омадед ба барнома. Ман хеле хурсанд ҳастам ки имрӯз дар барномаи шумо иштирок дорам. саломат бошед. Аслан ин намоишнома бо забони русӣ пешкаши роғибони театр гардидааст ва мухлисонаш бениҳоят зиёд аст. Дар аввал мо мехоҳем атрофи заҳмати паси пардагии муаллиф ва коргардони ин намоишнома каме ҳарф занем. Марҳамат. Ин намоишнома бо рӯи қалами Гасанова Маҳинбону ба саҳна омадааст. Он кас ки чандин солҳо дар ин театр фаъолият доштанд, кор мекарданд, аз муҳити театр бохабар буданд ва як афсонаи хурдака ки ҳамхел маҳин, ҳамихел зебо барои саҳна оварданду ба саҳна оварданд ва аз ин афсонача вақте ки Мунира Зоирова ин афсонаро хонд ва гуфт ки маълима, агар шумо иҷозат диҳед ман ин афсонаро дар рӯи саҳна монам. Ва Мунира Зоирова ин афсонаро ба рӯи саҳна монд. Баъде ки мо бо афсона шинос шудем, Мунира гуфт ки апаи Гулнисо, шумо нақши Қоқуро мебозед. Мунира, ман аз уҳдаи рол намебароям. Охир ин қаҳрамони асосӣ аст дар базми ин бо забони русӣ. Мунира, апаи Гулнисо, шумо метавонед. Мунира, ман аз уҳдааш намебароям. Ба худ яъне боварӣ надоштед? На, он қадар боварӣ надоштам. Не. Барои он ки ба забони русӣ буд, душвор аст. Гулнисо Саидалиева яке аз беҳтарин ҳунарпешаи мо аст, барои он ки овозашро метавонад ҳар гуна кунад. Агар кампирро чи овози кампирро аҷоиб овози кампир мекунад. Ин Қоқу ки майдаҳак ки аст, сину соли 5 мумкин бошад, 4 мумкин бошад. Чӣ хеле ки худи муаллиф интихоб кардааст, овозашон борик аст, садошон форам аст. Кӯдак бояд ҳамин хел бошад. Барои ҳамин овозаш беҳад аҷоиб аст. Дигар ҳунармандон метавонанд. Ман боварӣ доштам ки аз ҳудаи ин қаҳрамон, аз ҳудаи қаҳрамон Қоқу мебаромад ва боварӣ ҳозир ҳам дорам ки мебарояд. Бинандаи театри Лухтак аслан кам бо ҳунарпешаҳо рӯбарӯ мегарданд ва танҳо аз бозии қаҳрамонҳо лаззат мебаранд. Гулнисо Саидалиева дар ин намоишнома нақши Қоқуро ба зимма дорад ва бо маҳорати баланд Лухтакро бозӣ медарорад. Мегуфтед чӣ мушкилиҳоеро то рӯи саҳна паси сар кардед? Мушкилиҳо зиёд буданд. Гарчанде ки бо забони русӣ буд, ман хеле азоб кашидам. Дар куҷо нуқта, вергул задан, баъд ҳаракати Лухтакро, Лухтаки напо дошт, фақат дар як ҷо буд. Ба ман хеле душвор буд. Ман нигоҳ мекардам, худоҷон, ман чӣ кор кунам? Душвориҳо зиёд буданд. Ин баҳои ман нест, ин баҳои худи тамошобин аст ки тамошобин чӣ баҳо медиҳад? Ростӣ барои ман тамошои ин намоишнома бениҳоят завқовар аст ва ҳар боре ки ин намоишномаро дар репертуари театр ҷой мекарданд, ман ҳатман аз ҷараёни он гузориш омода мекардам. Ба ҳамин хотир хостам муфассалтар атрофи он сухан гӯям. Порчае аз ин намоишномаро пешниҳодатон мекунем ва бо суҳбатро идома медиҳем. Солнышко, ласковые лучики, доброго утра всем и радостного дня. Солнышко, солнышко, светлое и доброе, ты согреваешь ласково меня. Солнышко, солнышко, светлое и доброе, ты согреваешь ласково меня. Ой, расту я на полях,
поляне люблю я песни петь. Побольше сделать добрых дел хотел бы я успеть. Люблю я быть веселым, люблю полезным быть. И малышам, и взрослым хотел бы я служить. Люблю я быть веселым, люблю полезным быть. И малышам, и взрослым хотел бы я служить. Солнышко, солнышко, ласковые лучики, доброго утра всем и радостного дня. Солнышко, солнышко, светлое и доброе, ты согреваешь ласково меня. Солнышко, солнышко, светлое и доброе, ты согреваешь ласково меня. метонед вақте ки гуфтан ки ба Гулнисо ин нақшро пешниҳод мекунем, ман хеле хурсанд шудам, чунки агар Гулнисо набошад пас ки? Чунки ин овоз, ин ҳамин симо, ҳамин чизе ки дар дохили ҳамин қоқуча ҳаст, ҳамаш дар Гулнисост. Ман дар ҳамин дар ҳунари Гулнисо мебинам ва бинобар ҳамин ман фикр мекунам ки Гулнисо бо як маҳорати баланд аз ҳамин нақшаш баромадааст. дар намоишномаи шумо садо ҳаракати дасту пой бештар ба кор меояд, вале ҷои симои ҳунарпешаҳо танҳо лухтакҳоро мебинанд. Чӣ гуна ин ҳама ҳаракатҳоро дар хотиратон ҷой мекунед ва боз дар ин баробар сценарияи асарро низ? як чиз ҳаст ки масалан агар ки мо бо лухтакҳо сухан гӯем, мо ишора мекунем ку. вақте ҳамон ишорае ки мекунем, мо ҳамонро дар сар ҷо карда, пас бо лухтак ишора мекунем. яъне ки мо нигоҳ мекунем, баъд ҳаминро мо ба худамон ишора карда, лухтак аввал нигоҳ мекунад, баҳо медиҳад, баъд гап мезанад. ягон воқеа шуд, о, баъд ла гап бо гап, яъне ки нақш мебошад. бале бале бале, ин ҳамаро мо бо худамон меомӯзем. баъдан лухтакро нақшро ба худ мегирем, суханро аз худ мекунем, ана баъд ба лухтак ворид месозем. айни ҳол метавонед бо ҳамин лухтак лаҳзае аз намоишномаро иҷро кунед. бале, бо ҷону дил. ой, солнышко, здравствуй, солнышко, дедушка. Да вы посмотрите, какая красота вокруг, все цветет и пахнет. А птицы, послушайте, как они поют. دیده میشد که کمی مشکل بود، مهنت میکرد، عذاب میکشید، لیکن در آخر در نتیجه نقشش خیلی جولی برآمده است. فکر میکنم با زبان روسی بسیار تازه، بسیار فهمو گپ میزند. هر وقت کوشش میکند که هر یک کلمه رو، هر یک جمله رو تا آخر برده رساند. در وقت اجرا نمودن نقش یا اینکه در وقت آواز دادن همون قهرمانی، همون نمایشی که میبازد، کوشش میکند که تلفظش برا باشد، فهمو باشد. Доброе утро. Доброе, доброе. Для кого-то доброе, а для кого-то не очень. Дедушка, как оно может быть недобрым? Посмотрите, какая красота! Все цветет и пахнет. А птицы, послушайте, как они поют. Для кого-то поют, а кому-то мешают спать по утрам. Надоели своим карканьем. Кыш! Ой, дедушка! Да, настроение у вас сегодня, конечно, никудишное. Ну ничего, мы сейчас это исправим. Я вам свою песню спою, вот послушайте. шумо ҳангоми нақшофарӣ бештар кӯшиш мекардед ки бо хислати неки худ намунаи ибрат бошед, вале андешаҳоятонро ҳар лаҳза бо бӯятон рад мекарданд. чаро боз ҳам ба табиат, ба муҳит нигоҳи нек доштед ва фикратонро иваз намекардед? аслан вақте ки мо таҳлили песа мекардем, таҳлили ин афсона мекардем, дар ин афсона ҳам хел буд ки қоқу умри кам дорад, лекин аз ҳамин умри камаш ҳама чизро бо чашми нек мебинад. Шапаракора, кирмаке ки тайпора мекоба, аз пешаш меброя ура, лекин аз бас ки бо бӯяш месӯқад, бисёр пичир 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 мекунад, бо бӯяшро
бо назари нек нигоҳ мекунад, бобояшро дӯст медорад. Намемонад ки ягон кас бобояшро бедор кунад. ҳамахе бобоякашро дӯст медорад. Дар ин пьеса ин чиз ҳаст. вақте ки ман аз даргоҳи театр медаромадам, кӯшиш мекардам ки бо монанди Гулаки Қоқов тозаву озода бароям. зеро агар дар саҳна тозаву озода набароӣ, он чи ҳаст тамошобин ҳис мекунад. Гулнисо Сайдалиева рости вақте ман супориш медиҳам, он кас мегӯяд фаҳмидам. баъд ҳаракат мекунад ки худаш ёбад ҳамон чизро. ин бояд ҳамин хел бошад. вақте ки коргардон супориш медиҳад, бояд ба худаш аз худаш мебарояд, ин корро карда метавонад, наметавонад. пеш аз оне ки ба саҳна баромадан, он кас лухтакро мегираду дар назди оина нигоҳ мекунад, лухтак чӣ ҳаракат карда метавонад. он кас мебинад кадом ҳаракатҳоро карда метавонад, ҳамон ҳаракатҳоро ба ман пешниҳод мекунад. ман аз дигар тараф мебинам, кадомаш ки мувофиқ меояд, ман мегӯям инаш хуб аст, инашро гиред, инашро нагиред. ҳамин хел бисёр мебиёрад. ман гӯям ки ин хел намешавад, боз меравад, мекобад, меёбад, мегӯяд ана ин хел метавонад карда. ин вай қоқу ки дар як ҷо истодааст, вай дигар чӣ кор карда метавонад. агар ин хел бинем, мегӯяд ки ҳеҷ кор карда наметавонад, фақат дасташ меҷумад. ин кас бо мекобад, меёбад, вай меҷумбад, тоб мехӯрад, дар гирди худ тоб мехӯрад. ё ин ки сарашро хел меҷумонад. бо дута баргаки дигар мондан ки вай пойчаҳакошон бошад, ки бозӣ кунад. ин чизҳоро мекобад, бо партнёрои худаш кор мекунад. ҳарчанд дар ин намоишнома шумо танҳо як нақш, яъне қоқуро бозӣ мекардед, вале бениҳоят диданиву фаромӯшнашаванда буд. пушти ин саҳна чӣ лаҳзаҳои хотирмон доштед ҳангоме ки аз зери майсаҳо кирмак берун мебаромад? агар партнёри нағз бошад, афсона ҳам нағз мешавад. ҳунарманд ҳам худро осудаву ором ҳис мекунад. партнёри ман беҳтарин актёр Салимов ки буд, гарчанде ки Салимов дар он ҷо ду ролро бозӣ мекард, ҳам боборо, ҳам Кирмакро. ҳар вақте ки Кирмакро мебароварданд бачаҳо ёрӣ мерасонданд, Салимов ин воқеа буд ки ба ҳуш мезад ки о Кирмак биромад, карда мебиромад. Поработал на славу. Теперь можно немного отдохнуть. О, привет, дружище. Доброе утро, червячок-дождевичок. Славно поешь. Слушаю тебя, и душа радуется. Ух ты! Какая красивая птичка! Посмотри, какие у нее разноцветные крылья! Да. Ой, червячок! Что? Червяк! Червячок! Ну что такое? Отпусти! Больно же! Помогите! Спасите! Одуванчик! Подожди, не улетай! Отпусти его, прошу тебя! А с чего это ты решил спасать его? Зачем тебе нужен этот никчемный червяк? Как? Ой, как это никчемный? Он же приносит нам огромную пользу, разрыхляя землю под нашими корешками. Благодаря ему мы дышим, и это продлевает нам жизнь. Ой. ин намоишнома аз рӯи асари Маҳинабону Гасанова дар таҳияи саррежиссёри театр, режиссёри ҷавону хеле болаёқат ва боистеъдод Мунира Зоирова саҳнагузорӣ шудааст. Гулнисо ҳунарпешаи бисёр ҳам серҳаракат аст, яъне ҳама вақт дар пайи ҷустуҷӯи эҷодӣ аст. вақте ки ба вай ягон вазифаро медиҳанд, аз тарафи коргардон ягон нақш медиҳанд, ё ки дигар корҳои эҷодиро ба ӯҳда вазифадор мекунанд, он кас ҳамвақт кӯшиш мекунад ки аз ӯҳдаи ин нақш ё ин ки ин кори эҷодӣ сарбаландона барояд. Ну, где он? Куда подевался? Вот, заслушалась тебя
и упустила свой завтрак. Ну, пока-пока. Ну, ничего, найду себе другого. Пока, одуванчик. Чик-чик. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Червяк. Пока-пока. Пока-пока, червяк. Чер-чер-чер. Чер-чер. аслан гулнисо саидалиева аз ҳар як воқеае дар намоишнома рухдода хушҳолӣ мекунад, лаззат мебарад, вале аз хоби бобояш нороҳат мегардад. ҳамин тавр не? нороҳат намегашт. Мехост ки бобояш зебогие ки ҳаст дар гирду атрофаш бобояш бубинад, эҳсос кунад. бале кӯшиш мекард ки бобояшро ба бобояш бигӯяд ки табиат чӣ қадар зебост. дедушка, посмотрите. бобояш рад мекарду рад мекард. яъне ҳамон зебогии табиат дар чашми бобояш эҳсос намешуд. бале эҳсос намешуд. бобояшро дӯст медошт ва кӯшиш мекард ки ҳамин тамоми зебогиҳое ки дар гирду атроф ҳаст ба дили бобояш ҷалб кунад. лекин бобояш гӯш намекард ва афсӯс мехӯрд ки бобоям маро гӯш намекунаду зебогиро ҳис намекунад. аз ин хеле зиқ мешуд. бале Дедушка. Ой, мама, ой, где я? Ой, мама. Ой, мама, кто-нибудь, ну кто-нибудь, ну помогите. Эй, кто-нибудь, я больше не могу. Мамочка, мама, где ты? Здравствуй, лягушонок. Что с тобой? Здравствуй. Я погнался за комариком и не заметил, как заблудился. Я к маме хочу, к маме. Мама, мамочка, где ты? Где? Где ты? Да дома твоя мамочка. Наверное, еще спит. А вот ты и сам не спишь, и другим не даешь поспать. Дедушка. А ну давай, топай домой. Дедушка. барои офаридани ин нақш чӣ қадар тамрин кардед ва лухтакҳо бо заҳмате ки сохта шудаанд? рости гап тамрин 3 моҳ давом кард. мо метавонистем ки ба муддати кӯтоҳ ин намоишномаро барои саҳна гузорем, лекин азбаски анин бемориҳо, касалиҳо омаданд ва мо 3 моҳ тамрин кардем. яъне таваққуф кардем? бале таваққуф кардем ва мо аслан лухтакҳоро расмашонро кашид. бисёр рассоми соҳиби истеъдод. бале соҳиби истеъдоди мо Талабшо Саидов ҳастанд ва пас аз лухтакҳоро ба рассомӣ кардан ба муддати 15 рӯз буд ки лухтакҳоро ба рӯи саҳна оварданд. мо аллакай лухтакҳоро истифода мебурдем. буданд лаҳзаҳое ки дар як намоишнома чанд нақш дошта бошед? бале буданд, бисёр буданд. ман дар намоишномаи китоб манбаи дониш аст 2 нақшро бозӣ кардам. нақши модарро ва нақши муаллимаро. модар ки бисёр ҷанҷолӣ буд, муаллима орум табиат буд ва онҳо бо ҳам во мехӯрданд. нақши қурбоқаҳо низ бениҳоят завқовар аст ва фикр мекунам ки кӯдакон ин лаҳзаҳоро бо кафкӯбе тамошо мекунанд. бале нақши қурбоқаро Зебунисо Муродова, актрисаи бо маҳорати театр бозидааст ва нақши қурбоқа хеле хуб баромадааст. гумон мекунам ҳар вақте ки нақши қурбоқа мебаромад, қурбоқа худаш мебаромад, мо рухта кунем, мо худмон лаззат мебурдем, мо механдидем. Синочек, мо механдидем. мо ки сиёҳ мепӯшем ба саҳна ки моро намедидан, мо механдем. аз нақшофари қурбоқаҳо. бале қурбоқа. Синочек, мо механдидем, меистодем. ман боз мекардам. Тётя лягушка, синочек, мо механдидем. барои худи шумо низ ҳамин лаҳзаҳо хандаовар буданд. бале Сыночек, сынок!
Ой, мама. Мама. Мамочка. Мама. Ой, как ты меня напугал. Почему ты ушел из дома без моего разрешения? А? Ой. Мама. Мамулик, я не хотел. Так. Это все комарик. Комарик? Да. Где комарик? Комарик? Где? метонид ба ман беҳтар як лаҳзаи маъқул аст вақте ки ба наздаш қурбоқачаи майда яке ки модарашро гум кард гирьякунон ба наздаш меояд ва мегӯяд ки ман ташнаям ва қоқуча мегӯяд ки ман ба ту қатраҳои обро медиҳам ва мегирад ҳамин баргакашро мебардораду аз баргак ҳамин об мерезад. чунон як лаҳзаи хеле ва хеле ширин, хеле ва хеле зебост. ман фикр мекунам ки ин лаҳза на танҳо барои ман, барои ҳамаи тамошобинон писанд омадааст. гулнисо, кадом паҳлӯи намоишнома бароятон бештар писанд буд? вақте ки борон меборад, вақте ки рӯшноӣ мезаду тиру камон мебаромад, баъд шапарако парубол мезадан, баъд борон меборид. як афсона буда, якам хел медиди мегуфти чӣ хел афсона, чӣ хел зебо буд, хеле зебо буд. силсилаҳо ҳастанд ку мо аз ҳамон истифода мебарем, боқачи майда карда мебурем. ин фантазияи режиссёр буд ва аз боло ҳамхел оҳиста мисли борон мерехтанд. ҳар вақте ки онҳо мерехтанд мисли борон ҷило медоданд. бале ҷило медоданду барои баргҳои қоқуф мисли борон. бале мисли борон метафтад. соли дуюм аст ки ин намоишнома дар саҳнаи мо рафта истодааст ва ҳатто мухлисои худро дорем ки онҳо ба тариқи онлайн менависанд ки дархост мекунанд ки намоишномаи қоқу барои саҳна оварда шавад. мо мехоҳем тамошо кунем. дар охир қоқу бобояшро зебогиро, хурсандиро, дӯстдории якдигарро дар дили бобояш ҷой кард ва бобояш фаҳмид ки ҳис кард ки не табиат зебост, зиндагӣ бале табиат зебост, зиндагӣ зебост. қадри якдигарро мо донистанамон дар кор. ин як намоишномае ҳаст ки кӯдаконро ба дунёи зебо, дунёи ҳунар, ба якдигар дӯстӣ, якдигар фаҳмӣ, зебогӣ, тоза намудани гирду атроф, қадри якдигарро донистан, ҳурмату иззати калонсолон. аслан ин намоишнома мақсадаш ҳамин аст. Ой. Малыш. Какой же ты красивенький. Ну просто загляденье. Эх, как же все-таки прекрасен этот мир. Ну, наконец-то вы это заметили, с чем я вас и поздравляю. Это мой сыночек, мой! Мама! Ой. Мама, а когда вылупится птенчик из этого яйца, ташаккури зиёд барои як суҳбати пур аз муҳаббат, пур аз самимият, ростӣ, лаҳзаи худро дар дунёи пуртаровати кӯдакӣ дарёфтам ва хотироти рангинам боз ҳам бедор гардид. бигзор ҳунаратон ҳамеша баландпарвоз бошад, дар кору рӯзгоратон бошад. бароро таманно мекунем. ташаккури зиёд ба шумо ки маро имрӯз ба ин ҷо даъват кардед. бинандагони гиромӣ, қаҳрамони мо буданд аз намоишномаи қоқо ҳунарпешаи театри давлатии лухтаки шаҳри душанбе Гулнисо Саидалиева.